регали Тадас имсол мақсад дорад ки ба қатори дастаҳои беҳтарини кишвар баргардад. дар вухӯрии даври аввал бо вахши бохтар ки имсол ба номи аввалии худ баргашт қувва озмуда ба дарвозааш ду тӯб зад ва аввалин се имтиёзи мавсими имсоларо ба сабаби дастовардҳояш гузошт. дастаҳои регали Тадас ва вахш дастаҳое ҳастанд ки солҳои зиёд бо ҳам бозӣ карданд ва чун ба таърихи ин дастаҳо назар мекунем 63 бозӣ гузаронидаанд ва 35 тоаш бо пирӯзии дастаи маҳз регали Тадас ва 17 тои он бо пирӯзии дастаи вахш анҷом ёфтааст. бубинед ин 63 бозӣ чӣ гуна солҳои тӯлонӣ дар кор ҳастанд ки ин 63 бозӣ гузарад. аммо чун ба омори ин дастаҳо назар кардем, дар ҳақиқати дастаҳо ҳам футболбозони хеле номдор ҳузур доранд. аммо дастаи вахш ки имсол бояд дар лигаи якум бозӣ мекард, баъдан ба лигаи олиро дода шуд ва ин даста ба ин ҷо омад. худ тайёрӣ барои лигаи якум буд, аммо дар лигаи олӣ бозӣ мекунанд. алло Шарафҷон Солиевро мо инҷо дидем як лаҳза дар ҳақиқати дастаи маҳз регали Тадас ва зарбаи ҷаримавӣ бисёр баланд зада мешавад. ҳайди дастаи регали Тадас ҳам аз дастаҳое ҳастанд ин ду даста ки мебоист дар лигаи олӣ бозӣ накунанд, аммо шумори дастаҳо зиёд карда шуд ва футболбозони дастаи регали Тадас ҳисобро боз мекунанд. ин як зарбаи хеле хуби Шерзод Муҳаммадиев аст ки бо гол анҷом ёфт. Шерзод солҳои дурудароз ман дар ёдам ҳаст, аз он замоне ки дастаи регали Тадасро пайгирӣ мекунам. Шерзод ба як футболбози бисёр касбӣ ҳам пухта расидааст ва ҳамин голаш ҳам шабеҳи он аст ки ӯ соҳиби малакаи моҳорати хеле хуб ҳам ҳаст. ин ҷо ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи регали Тадас ва ин голе ки бисёр зебо Квадо Фримпонг аз Гана аст. ин бозингари нави дастаи регали Тадас. ҳоло як бори дигар биёед мухлисони маҳз регаро дидем. инҷо гузариш боз аз ҳамон ҷониби Шерзод Муҳаммадиев буд. ӯ ин бозингар малакаи моҳораташ бисёр ҳам олӣ аст. бо пои чап чунон зарбае зад ки бисёр гумон буд ки ин тӯ ворид сори дарвоза шавад, аммо инҷо Квад бо Фримпонг тавонист тӯбро ба самар расонад. хуб Сардор Кобулҷонов аз Ӯзбекистон, дарвозабони ӯзбекистонии дастаи вахши Қо'рғонтепа ҳам пеши роҳи ин ҳолатро гирифта натавонист. футболбозони дастаи регали Тадас тавонистанд ки вахшро ки мо албатта аз вахш бисёр бозиҳои зеборо ҳам интизор ҳастем, бо ҳисоби 2-0 мағлуб кунанд ва ин ҷо мо вухӯрии баробарро интизор будем, вале тавре мебинем ҳоло барои вахш боз барои баргаштан ба ҳолати хеле хуб вақти зиёд дар кор аст.